салом алейкум дӯстон, хушомадед ба канал. Дар ин видео обзор ба Samsung Galaxy M52 5G. ин смартфон аз пештари смартфони M51 анча бориктар шудагӣ. Барои чӣ будагиша ман дар давоми видео гуфта мегузарам. диданро сар мекунем аз комплектасияш. Дар комплектасияш блок питание ба 15 Вт мебиёд. ин кам ба ин нархи смартфон. барои он ки аллакай дигар компанияҳо Realme или Xiaomi ба 18 ё 22 Вт дар комплектасияш мебиёд. Samsung бошад то ҳоля 15 Вт мебиёд дар комплектасияш. бо дар комплектасияш кабели USB Type-C, скрипка ва документация дорад. дар комплектасияш чихол ва наушник вуҷуд надорад. дизайнаш бошад ин смартфонро бо се ранг мебароранд: сиёҳ, кабуд ва сафед. корпуси ин смартфон глянсиве мебошад ки дар ин корпусаш изҳои даст мемонад. хубтараш бо чихол истифода мебарем. дар корпусаш ду микрофон дорад, як динамик дорад ва кнопка питань дорад ки якбора дар ин кнопка ҷой дода шудааст сканер отпечатки пальце. ин сканер тезтар кор мекунад дида ба сканери дар рӯи экран буда. бо як дигаргунӣ шудагии ин смартфон ба ин ҷой барои наушник нест дар ин смартфон. барои ҳамин беспроводной наушник отдельно харидани тӯрӣ мебиёд. бо дар корпусаш ҷой ба сим-карта аст ки ин 2 нано сим-карта мегирад, сим-лоток, ва як флеш-карта мегирад. дуюм слоти ин сим-лоток ба ё як флеш-карта мегирад, ё дуюм сим-картае мегирад. экрани ин смартфон бошад. экрани ин смартфон ба гап шуданаш мумкин не, барои он ки ба нур хушрӯ, калон, рамкаашам бориктар аст. ин размери ин экран 16 дюйм, разрешенияш бошад 2400 ба 1080 пиксел. ин экран супер AMOLED плюс мебошад. частотааш ба 120 Гц. бо як плюсаш ҳамин ки дар рӯи экрани ин смартфон пленка, заводской пленка мебиёд ки ин беҳтарин аст. дар вайсоли смартфони M51 пленкаш набуд. ин пленка удари сахби ҳам дошт наметиҳад, лекин ҳаст. системаш бошад ин смартфон аз коробкааш бо Android 11 кор мекунад, бо оболочкаи One UI 3.1. процессори ин смартфон 8-ядрови Qualcomm Snapdragon 778G мебошад. ин процессор сети 5G-ро қабул карда метавонад. ин сет дар Россия ба наздикиҳо пайдо мешавад. видеочипаш бошад Adreno 642L мебошад. бо ин процессор бозиҳоро бозӣ карда мешавад бо качествои баланд. 120 Гц экран барои ҳамин ёрдам мекунад камтар. ин смартфонро бо памяти 6x128 мебароранд. флеш-карта мегирад то объёми 1 терабайт. дар бораи камераш гап занем. дар қафояш 3 модул камера дорад. основнояш 64 мегапиксел. дуюм камераш бошад широкоугольник камера мебошад ки ба 12 мегапиксел. сеюм камераш бошад ба 5 мегапиксел. ин макро камера мебошад. фронтални камераш бошад ба 32 мегапиксел мебошад. основной камераш съёмка мекунад 4К. размераш 3800 ба 2100. 30 кадр секундаш ба. бо як функсияи дигараш аст ки ин суст кардани кадр аст. ин съёмка мекунад 240 кадр секундаш ба. барои онлайн чиз мехаридагиҳо ин смартфон NFC дорад. батареяи ин смартфон ба 5000 мАч мебошад. барои ҳамин ин смартфон борик шудагӣ ба 7.4 мм. линейки M ҳама мефаҳмед как батареяи калон гуфта. ҳамин модел ба омада ин смартфон бо ҳамин стандартни батарея гирифт. барои он ки ин процессори ин смартфон заряда эконом мекунад. заряди ин телефон мерасад ҳангоми бо телефон гап задан 48 соат.
ва бо интернет кор баҳс кардан 17 соат мерасад. Инро Samsung дар официальни сайти худаш гуфта гузаштагӣ буд. Ин буд кӯтоҳ обзор ба Samsung Galaxy M52. дӯстон, бо ҳамин видеои мо тамом. дар ин канали мо ҳар ҳафта видеоҳои нав мебарояд. барои ҳамин подписатсия мекунем ва дигар видеоҳои нав-нави моро интизор мешавем дӯстон. хайр, то дигар видеоҳои нав.